Акай Айёб, салом алейкум. Сози бародар тенҷи саломатиё хубай. Ман ами шумо як хоҳиш доштам, ба ай мақомот ҳам як хоҳиш дорам ки мақсад пеши роҳи ҳамитари одаморо бигиранд ки дигар мақсад ҳами хиранги ман фрев нахӯранд. Ман дар ами Москва будам, ай ҳами канали бозӣ айку Умедҷон официал, ай ҳами ба 200 чанда билет дорам. Мақсад ҳами билет гирифтем, ина ай байн 7 моҳ гузашт, 8 моҳ гузашт, бозишам нагузарон. Ӯ рӯз ба наздикӣ бо ҳами эфир кард ки инами охири билет мондай, ба тамоми виҷдону эмонош қасам хӯрд ки ҳами ҳозир каши 6000 да билет бигира. Як айфони 17 Pro Max падаркаш мекунаму 70000 дига бонус. Хай мо як сиғираи камбағал, ба худо қасам хона надорам. Ман инами да ҳар ҷо ховам, ина ду мошидаи кӯдакон дар хонаи очашаи айрӯи бехонагӣ. Хай якум мо хостем ки ҳамин бигирем, хай худованд яке бахтмон механда, ягон чи мезанем. Ҳамин ина 20 рӯз шидестай ки на бонуса роӣ мекунад, на билета роӣ мекунад, на ҷавоб метаҳад. Ина менависиш на маълумоти пурра, инам қа менависад дар телеграм, ягон гапи хабар неста. Инами фақат жуликӣ. Илтимос ҳамира бародар як биро рӯи экран ки мақсад ҳама бифаҳма, ҳами то ки дигаро мақсад ҳамихе фрев нахӯранд ака. Хулоса дар паноҳи худо.